раиси оҷонсии хизмати давлатии Тоҷикистон мегӯяд, мақомдорони давлатӣ беҳтар аст баъди ба нафақа баромадан ҳаҷ кунанд. ин нукта рӯзи 21 июл дар нишасти хабарӣ садо дод. Хизматчии давлатӣ бояд вазифаи худро иҷро кунад. Ман фикр мекунам. ин фикри шахсии ман аст. вақте ки дар мақомоти давлатӣ кор кардӣ, дар хизмати давлатӣ кор кардӣ, бояд содиқона, шаффоф, сидқан ба давлати миллат хизмат кунӣ. баъде ки нафақа баромадан, баъде ки аз хизмати давлатӣ озод шудан, марҳамат рафтан бигирад. раиси оҷонсӣ гуфт, қонунгузорӣ барои рафтани хизматчиёни давлатӣ барои адои маносики ҳаҷ маҳдудияте пешбинӣ накардааст ва дар ин мавзӯъ аз хизматчиёни давлатӣ ягон шикоят нагирифтаанд. ин посух дар ҳоле садо медиҳад, ки миёни бархе кормандони идораҳои давлатӣ чунин нигаронӣ вуҷуд дорад, ки бо рафтан ба ҳаҷ эҳтимоли аз кор озод шуданашон ҷой дорад ва бо далели мушкил пеш наомадан дар корашон намехоҳанд ошкоро суҳбат кунанд. дар гузашта яке аз чунин намунаҳо, ки баъди бозгашт аз ҳаҷ аз кор озод мешавад, расонаӣ шуда буд. ҳусейнхон Ҳакимов, сардори шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баъди адои ҳаҷи умра аз вазифа барканор шуда буд ва он замон раиси ин ноҳия ҳангоми як нишасти хабарӣ шаҳр дод, ки ӯ барои бемувофиқа ва худсарона ба ҳаҷи умра рафтан аз вазифа озод шудааст. тартиби сафари шаҳрвандон барои адои хаҷ ва умра, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 декабри 2015 сол тасдиқ гардааст, ба тартиб дароварда мешавад. дар ин низомнома фақат ду маҳдудият вуҷуд дорад: вобаста ба сину сол ва такрори сафари хаҷ. агар мо дар бораи хизматчиёни ҳарбӣ гап занем, дар қонунгузорӣ соҳавӣ, яъне озодии виҷдон, ягон меъёре нест, ки ба хизматчиёни давлатӣ манъ кунанд ки хаҷ нараванд. вале нисбати хизматчиёни давлатӣ маҳдудиятҳо вуҷуд доранд. яъне манъ карда нашудааст ба онҳо сафар, вале онҳо бояд сафарашонро, ҳар сафари хориҷияшонро бояд бо раҳбарияти худашон ҳамоҳангсозӣ кунанд, мувофиқат кунанд. кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бошад, кормандони милитсия, прокуратура, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, онҳо бо иҷозатномаи махсуси роҳбарияти вазораташон сафари хориҷӣ карда метавонанд. чанд тан аз мақомдорон ё аъзои ҳукумати Тоҷикистон дар ҷараёни сафарҳои Эмомалӣ Раҳмон ба Арабистони Саудӣ ҳамроҳи раисҷумҳур ҳаҷи умраро адо кардаанд. мақомдорони тоҷик аз сокинон даъват мекунанд, ки пули сафари ҳаҷ аз ҷумла ҳаҷи такрориро ба корҳои хайр ба мисли сохтани пулу мактаб ва роҳу иншооти дигар сарф кунанд. чунин интиқодони садо медиҳад, ки бо истифода аз нерӯву пули мардум мушкилоти иҷтимоиро ҳал кардан мехоҳанд. ҳар сол беш аз 6000 сокини Тоҷикистон барои адои ҳаҷи фарзӣ мераванд.